کاکدانی خانه ما جای دسترخوان ماست، تاقدانی چشم ما جای کتابی تاجیکان. کتاب تاجیکانی قهرمانی تاجیکستان علامه باباجان غفورов аз соли нашр зуд дар доираи бонуфузтарин илми ҷаҳонӣ эътироф гашта, ҳамчун як асари барҷаставу бунёдӣ дар илми таърих шинохта шуд. ин шоҳасар таърихи ҳаводиси халқи тоҷикро аз аҳди бостон то ба инқилоби октябр дар бар мегирад ва саршор аз далелу арқоми раднопазир, тасвиру андешаву мулоҳизоти ҷолибу саҳеҳ мебошад. китоби тоҷикон соли 1972 ба забони русӣ аз чоп баромада, солҳои 1983 ва соли 1985 ба забони тоҷикӣ тарҷума ва нашр гардидааст. ин китоб дар илми таърихшиносӣ ватаниву хориҷӣ шӯҳрати бузург касб кардааст, чунки муаллифи он таърихи халқи тоҷикро дар пояи консепсияи мукаммали илмӣ таҳқиқ карда, аз маводи фаровони таърихӣ, этнографӣ, лингвистӣ, бостоншиносӣ ва манбаъҳои зиёди таърихӣ истифода бурдааст. аллома бобоҷон ғафуров тавассути ин шоҳасари худ тоҷиконро ба ҷаҳониён ба таври мукаммал муаррифӣ намуда, дар асоси сарчашмаҳои илмӣ нақши онҳоро дар рушди тамаддуни башарӣ арзишманд арзёбӣ кардааст. тоҷикон ин яке аз шокораҳои муҳим на фақат барои омӯзиши таърихи тамаддуни мо, инчунин барои ба ҳам омадани мардумони осиёи марказӣ ҳам хидмат, яъне яке аз сарчашмаҳои муҳим аст. имрӯз дар фазои осиёи марказӣ давлат ва кишварҳои мустақил ба меён омаданд ва дар иртибот ба ин мавзӯъ асарҳои зиёде ба меён омаданд. лекин агар мо тоҷикони устод ғафуров вақте ки мутолиа мекунем, албатта нақш ва ҷойгоҳи тоҷиконро дар таърих тамаддуни на фақат мардумони осиёи марказӣ, инчунин дар таърихи тамаддуни ҷаҳонӣ бисёр барпоии санадҳои муҳими таърихӣ ба қалам оварданд. инчунин гуфтан ҷоиз аст ки устод бобоҷон ғафуров албатта барои ба ҳам омадани мардумони осиёи марказӣ дар фаслҳои ҷудогонааш ин нуктаҳоро бисёр бар пояи далелҳо собит карданд. яке аз хизматҳои бузург ва арзандаи академик бобоҷон ғафуров ин рӯи чоп овардани китоби тоҷикон ба ҳисоб меравад. китоби тоҷикони академик бобоҷон ғафуров китобе аст ки на танҳо дар таърихи миллати тоҷик нақши ва мавқеи хеле арзанда дорад, балки дар омӯзиши таърихи минтақаи осиёи миёна аҳамияти хеле калон дорад. агар мо ба таърихи осиёи миёна рӯ оварем ба омӯзиши он, мо бе мутолиаи китоби тоҷикон мо таърихи осиёи миёнаро омӯхта наметавонем. ва китоби тоҷикон имрӯз барои миллати тоҷик аҳамияти хеле калон дорад дар худшиносии миллати тоҷик. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ирояи паёми солона
26 декабри соли 2019 аз бузургии ин шоҳасар ёдовар шуданд. гуфта шуд ки олимону донишмандони моро зарур аст ки ба шинохти дурусти таърих, тарғиби мероси маънавӣ ва суннату оинаҳои мардумӣ низ ки таи асрҳо дар хотири таърихии миллати тоҷик нақш бастанд, таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд. таърихи пурифтихори халқи тоҷик мактаби бузурги худшиносӣ мебошад ва мо вазифа дорем ки ба он арҷ гузорем, саҳифаҳои дурахшони қаҳрамониву диловарии гузаштагони худро омӯзем ва онро ҳамчун асоси ғояи ватандӯстиву садоқат ба ватан ташвиқ намоем. бахусус дар шароити ҷаҳонишавӣ ва рушди технологияҳои иттилоотӣ ки воридшавии унсурҳои бегонаро бар фарҳанги миллӣ осон гардонидааст, рӯ овардан ба таърих ва огоҳ будан аз аслу насаби хеш барои ҳар як фарди миллат, хусусан насли наврасу ҷавон зарур ва ҳатмӣ мебошад. аз нав нашр шудани яке аз шокориҳое ки дар таърихи тамаддуни мо ва гуфта мумкин аст ки дар тамаддуни мардумони осиёи марказӣ тоҷикони аллома бобоҷон ғафуров дар замони истиқлолат яке аз падидаҳои муассир аст. насли нави ҷомеаи тоҷикистон бояд мисли он яъне пешгузаштагони худ ба арзишҳои таърихӣ, яъне ба марзу буми худ, ба мероси фарҳангии худ бисёр бояд эҳтиром гузоранд ва онро ҷиддитар омӯзанд. мо барои китоби тоҷикон дар давраи донишҷӯ соатҳо навбат меистодем то ки китоб дастрас карда шавад. бахшида ба 90-солагии аллома бобоҷон ғафуров ва 100-солагии бобоҷон ғафуров асари безаволи ӯ тоҷикон соли 1998 ва 2008 асар нав чоп гардид. бо дастури идаят пешвои муҳаззами миллат ин асар хеле зиёд чоп шуд ва ройгон дастраси ҳар як хонандаи тоҷик, ҳар як оилаи тоҷик гардид ва ин як хизмати хеле бузург дар назди халқу миллат аст. пас аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба омӯзиши таърих аз диди нав шурӯъ намуд ва ин ҳам дар зери хизматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дида мешавад, зеро ки сарвари давлат ба омӯзиши таърихи халқи тоҷик аҳамияти хеле калон доданд. яке аз иқдомҳои бузурги пешвои миллат имрӯз чопи китоби тоҷикон ва ба ҳар як хонадон тақдим намудани он аст. иқдоми пешгирифтаи сарвари давлат имрӯз барои миллати тоҷик саривақтист ва аҳамияти хеле калон дорад, зеро ки имрӯз мо дар ҷомеаи ҷаҳонишавӣ ва муборизаҳои тамаддунҳо дида истодем ва барои худшиносии миллати тоҷик ва барои дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани ҷавонон ин китоб аҳамияти хеле калон дорад. дар доираи дастуру супоришҳои роҳбари давлат вобаста ба тӯҳфаи китоби тоҷикон ба ҳар як оилаи тоҷик ин иқдоми наҷиб ва воқеан созанда сурат гирифт. китоби тоҷикон дар матбаи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи нашриёти муосири шаҳри Душанбе бо сифати баланд ба таб расид. ин китоби пурарзиш барои ҳар як фарди Тоҷикистон сарчашмаи муҳими худомӯзӣ мебошад ва ҳар як хонанда метавонад аз он баҳрабардорӣ намояд, далелу арқоми дилхоҳ ба даст орад, донишашро такмил бубахшад. китоби тоҷикон барои дар рӯҳияи хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, поздоштани анъанаҳои неки ниёгон, шинохти воқеияти таърихӣ, тарбия намудани наврасону ҷавонон аҳамияти хеле муҳим дорад. ин шоҳасар моро даъват менамояд ки аз гузашта сабақ бигирем, биомӯзем, худро ву гузаштагони худро нек бишиносем ва аз олами адаб бохабар бошем. чуноне ки мегӯянд омӯхтани таърих
танҳо ба хотири донистани маҷмӯи ҳодиса ву воқеаҳои гузашта нест, балки барои он ҳам зарур аст ки дар ин замина баҳри таъмини имрӯзу фардои шукуфоии халқу миллати хеш ҳиссагузор бошем. тоҷикон парда аз рӯи бисёр воқеиёти таърихии мансуб ба халқи тоҷик ва халқҳои ҳамсояву ҳампаҳлӯю ҳамтақдири тоҷикон бардошт ва ҷаҳониёнро бо таърихи асилу воқеии миллати сарбаланди мо ошно сохт. ба таъкиди пешвои миллат, арзиши илмии ин асари бунёдӣ бениҳоят бузург аст ва Бобоҷон Ғафуров бо заҳмати чандинсолаи худ мо ва мардуми ҷаҳонро бо сафҳаҳои таърихи рангини миллатамон ошно кард. фикр мекунам, ки дар шароити кунунӣ, яъне замоне ки ҳар як фарди ҷомеа ба худшиносӣ ва ҳифзи хотираи таърихии худ беш аз пеш ниёз дорад, чопи ин шоҳасар ва дастраси тамоми мардуми кишвар гардонидани он ба густариши эҳсоси ватандӯстиву ифтихори миллӣ ва болоравии сатҳи маърифатнокии ҷомеаи мо ҳамаҷониба мусоидат хоҳад кард. мо миллати фарҳангӣ, тамаддунсоз ва аз насли ориёӣ буда бояд ба таърихи гузаштаамон ҳарчи бештар рӯ оварем ва дар қалби фарзандонамон меҳри китобхонӣ ва ҷустуҷӯи илму донишро ҷой кунем. ҳифз ва рушди фарҳанги миллӣ бо дар назардошти завқи наслҳои имрӯза аз муҳимтарин вазифаҳои мо дар замони муосир ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ асари устод Ғафуров тоҷикон на фақат барои мардуми тоҷик, инчунин барои ба ҳам омадани мардумони дигари Осиёи марказӣ, ки имрӯз мо дар ҳамсоягӣ бо кишварҳои мисол Осиёи марказӣ аз давраи дерин то имрӯз дар паҳлӯ ба паҳлӯ мекунем. ин асар барои нигаҳ доштани арзишҳо, робитаҳои таърихӣ, яъне эҳтиром гузоштан, яъне ба арзишҳои ҳамсоя ва ҳамсоягӣ, иртиботи фарҳангӣ, табодули фарҳангӣ ва махсусан нақши тоҷикон дар ташаккул ва пешрафти арзишҳои фарҳангӣ мардумони дигар ҳамчун як асари сарчашмаи нодир хидмат хоҳад кард. дар кишварҳои ҳамсоя ҳам ин асар ҳамчун сарчашмаи муҳим хидмат хоҳад кард. гуфтан мумкин аст, ки дар асари устод Бобоҷон Ғафуров фақат мавзуоти, яъне консептуалии таърихӣ ба таври хеле равшан ва хеле аз нигоҳи таҳаммулпазирии, яъне ба арзишҳои таърихӣ яъне ба қалам омадааст. аллома Бобоҷон Ғафуров аз зумраи он шахсиятое буд, ки дар ташаккули таърих халқи тоҷик ва тоҷикшиносӣ нақши басо калон гузоштанд. ӯ тавонист, ки аз давраи қадимтарин таърих халқи тоҷикро дар асар худ мавқеи ҷойгиришавии онҳо дар сарзамини Хоросону Моҳарнар хеле моҳирона дар асоси ҳуҷҷатҳои бойгонӣ далелҳо раднавишанда навистааст. устод Бобоҷон Ғафуров аз зумраи он шахсиятҳое буд, ки дар таърих халқи тоҷик номи худро бо хати заръал абадӣ сабт намуд.
тақсими китоби тоҷикон ба ҳар як оилаи тоҷик нуру зиё, равшанӣ ва бедории фикрӣ овард. Зеро китоб аст, ки аз рӯзгори гузаштаи ниёгон барои насли имрӯз ҳикоят мекунад ва роҳи ояндаро мунаввар месозад. зимни қабули ин тӯҳфаи гаронарзиши пешвои миллат, сокинони хиратманду хиратсолори тоҷикистони азиз таъкид доштанд, ки мо кӯшиш мекунем то мафҳуму моҳияти ин шоҳасарро дар муҳити оила тавзеҳ диҳем ва ба ин васила меҳри китобхониро дар дили фарзандонамон дубора бедор созем. ба пешвои муаззами миллат, ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипос менамоям, чунки имрӯз ин китоб барои мо як ганҷи бебаҳоест, чунки чӣ насли ҷавон, чӣ наврасон ва чӣ мардуми кӯҳанбунёди мо бо воситаи ин китоб аз таъриху тамаддуну фарҳанги кишвари худ бархурдор мегарданд ва ин барои мо як тӯҳфаи хеле ва хеле олимақом аст. бояд қайд кард, ки ин китоб ҳамакнун бо сифати аъло китоби рӯймизии ҳар як хонадони тоҷик асту аз сафҳаҳои он ҷомеаи имрӯз гузаштаи таърихи пурғановати миллати тоҷикро меомӯзанду барои рушду густариши Тоҷикистони соҳибистиқлол камари ҳиммат мебанданд. боиси таъкид аст, ки тӯҳфаи китоби тоҷикон ба ҳар як оила аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон оғоз гардида то ба вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва пойтахти азиз расид. мо ба ҳар як падару модар муроҷиат карда мегӯем, ки вақти он расидааст, ки имрӯз бояд мо ҳар рӯз як соати худро барои таълиму тарбияи фарзанди худ равона намоем ва пеш аз ҳама мо бояд як соат дар ҳалқаи фарзандони худ ба омӯзиши таърихи халқи тоҷик, яъне ки ба омӯзиши китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров камар бандем. зеро ки дар ин китоб мо оиди тамоми паҳлӯҳои таърихи гузаштаи миллати тоҷик, оид ба қаҳрамониҳои фарзандони миллати тоҷик, ки дар тӯли таърих бо аҷнабиён мубориза бурданд ва барои ҳимояи марзу буми ин сарзамин қаҳрамониҳо намуданд. мо аз ин китоб мисолҳои хеле бисёр оварда метавонем. масалан мо метавонем, ки насли ҷавони имрӯзаро дар рӯҳияи ватандӯстӣ дар мисоли қаҳрамониҳои Спитамин, дар мисоли қаҳрамониҳои Тимурмалик, ки бар зидди аҷнабӣ истодагарӣ карда мубориза бурда ва барои ҳимояи марзу буми ватан хизмат намуданд. мо имрӯз метавонем, ки ҷавонони имрӯзаро дар раванди омӯзиши китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров дар симои ин гуна фарзандони бароманди миллат насли ҷавони имрӯзаро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, дар рӯҳияи худшиносии миллӣ ва дар ҳимоя намудани марзу буми ватан тарбия намоем. бо мақсади боз ҳам омӯхтан, мутолиа кардан ва ҳикмати ин китобро танинандоз намудан дар фазои ҳар як оилаи тоҷик дар назар аст, ки чун озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст, барои дӯстдорони китоби тоҷикон низ озмун ташкилу баргузор карда шавад. мо барои амалишавии ин иқдоми нек барору комёбӣ мехоҳем. умед аст, ки ба ин васила сафи китобхонону китобдӯстон ва арҷгузорони таърихи пурғановати миллати тоҷик аз имрӯза дида зиёд мегардад.